دوستان ما سلام، با شما هستم من محمد شریپов. пайдо шуде ки худша паёмбар гуфтаги дар Эфиопия ва ҳама одам тарафи халқ гуфтаги ки мисол ман метавонам ки мурдаҳои шуморо зинда кунам. Олотҳои ҷинсишона ҳамон мардо бировардиянд ба тарафи мизанак нишон додиянд. Ранги парранда кадаги поёнаш тана надора. Мисол блогеро дам дакора. Муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компания ки ма ба шумо тавсия метам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бепул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд. Мисли гирифтани регистрация, патент, тафтиш кардани запрет, камбудӣ бо гаиё шавад хиҷон ҳал мекунанд. Албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биён айхонатон ва ё ин ки аз стансияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SMsharipov салом расонед. Имрӯз гап мезанем дар бораи як чизи дар интернет пайдо шудагие ки қатъи одамо асобина қатъи гудако қатъи хурдсоло через ватсап да алоқа мебароя ва гудакоро маҷбур мекуна ба худкушӣ даст бизананд, гудакоро маҷбур мекуна ба ҳархе корои бад даст бизананд. Ҳамаро дар тарси дар ҳарос гузоштагие. Намедонам дар Тоҷикистон ин кор бошад ё ки набошад, то чӣ андоза дар Тоҷикистон ин кор паҳн шудагӣ бошад, не ки дар Россия дар дигар ҷоҳо беҳад ин кор сахт паҳн шудагие. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи МОМО кие, ки ҷо пайдо шудагие, чӣ хел пайдо шудагие, то кадом андоза МОМО опасняй, чӣ хеле ки дар сайтҳо паҳн шудагие информация ки МОМО метавонад ки дар телефони шумо даромада ҳамаи даниёи шуморо бигира, дар бораи шумо ҳама ҷоро аз ёд бидона ки шумо ки ҷоен, киен, чиен ва ҳама сурат чизои шуморо через телефони шумо бигира ва ҳама маълумот дар бораи шумо медона аллакай. МОМО кияй, чиай ва як ҷо пайдо шудай, ҳамаша ба шумо мефаҳмонам. Видеоро то охир тамошо кунем. Мегуфти урусо ки полни бредай. Бале асос дора яне ки пайдоиш ҳами кор, пайдоиш ҳами гапу кор ҳами тарсавам чӣ хел пайдо шудагие. Албатта ки сабаб дора. Ма кофтам интернетда ҳама информатсияро дар ҳамин бора пайдо кардам. МОМО худаш кияй, чӣ хел пайдо шудай, чӣ гуна омадагие, ҳамаша бародаро. МОМО кияй ва чӣ хел пайдо шудагие. МОМО як истиқоматкунандаи Япония дар Facebook пост разместит мекуна ки мада ёрдам дар номери телефонша мемона. Аз шахсои ёрдам дӯстдор медӯст медонанд ки мисол як ҳаста ёрдам расонанд, сразу номерои ҳамро мегиранд, дар телефоношон сохранит мекунанд. Чӣ хеле ки мо медонем мисол номеро ки дар телефон сохранит кардӣ, агар ҳамо шахс ватсап дошта боша, дар ватсап шумо аллакай пайдо мешавад. Вақте ки дар ватсап сохранитш мекунанд, меброя дар ватсап номаш МОМО ва ин хеле сурат. Мисол одамо да интерес мешавад ки чӣ хели суратаи кияй чиай ва ӯ гуфта буд ки ма да мисол ёрдам дар корай. Вақте ки мисол ягон сообщение менависанд ё ки занг зада мешаванд ба ҳамин номер, чӣ хеле ки ӯ гуфта буд ма да ёрдам дар корай, ма да занг занен. Вақте ки занг мезананд сар мешавад, ин хеле тарсондан, ин хеле ма ин историятро медонам, ма ҷои истиқоматро медонам, то ки чӣ матро фалон мекунам, яъне ки просто тарсондан. Ва ин сурата ки ҷо пайдо шудагие, сурати ҳамин МОМО. Сурат як компания ҳаста, як японский компания ҳаста ки ҳам хели сурат пурат ҳам хели ҳайкал месоза. Як сурат ҳай, сурат мисол болои сурат намудаш ранги зоғ кадаги, ранги парранда кадаги, поёнаш тана надора, мисол ранг ягон парранда, ягон мирға, ягон зоғай панҷа дора. Тамом, и просто як ҳайкалай. Оз шумо савол метавонед ки баъзе звонокҳода ҳамин одам видео хати видеозвонок занг задагие. Бале видеозвонокаш просто монтажа, яъне ки дар болои рӯи оддӣ ҳамихе эффекти ҳамира мондагиян, тамом. И просто обычный монтажа. Одамои монтаж қайсаро кор доштагӣ бошанд медонанд ки мисол мешава ин кора карда. Ва шумо нигоҳ кунед ки чӣ хел качествои ҳамон видео хирай. Агар тамошо кардагӣ бошен, ҳаста видеои страшни, ҳаста ягон видеои чӣ, агар амро шумо аҳамият дода бошен, дар ҳамин асри мо, дар ҳамин замонае ки видео аз камераҳо 4К видео снимат мекунанд, оз як шава агар ма дар бораи ин камера мисол шумо хади гап мезанам, мисол блогеро дам дар корай, ҳозир мара ҳамин снимат кестай ба кавой, ин мисол экшн камерай, Муҳаммад Сидиқ агар бишносен, ай канали Олоти ТВ. Не, кай Мухаммад да стройка кор кайса ме бача, бо наги ки стройка да кор на кайса. Ҳам бародар мана туфа кадаги, ин ами камерача 4К снимат мекуна. Ва Муҳаммад Сидиқ да барои камераш раҳмат гуфтанем, ба ивази ягон чира мисол да ма туфа кадаги нестай, ҳозир ма дар бораш дар видео гап задам, даракам надора, не ки
беҳтарин бачаи канали соз дора, мисол видеои соз дора ва ҳамада беҳтаринаш ҳамае ки дар ҳамун каналаш як фонд кушодагие, фонд барои кӯмак ва суми ки ҳамин канал кор мекуна дар ҳамун фонд распределит мекуна. Мисол ман подробно намедонам чанд қадар какой-то частиша, какой-то проценти ҳамура ҳамун фонда ҷидо мекуна ва ҳамура хайр мекуна. Будро ин каналаш бо подробно бо худтон мефаҳмем бародаро. Муваффақият дар корот пешравӣ. Дар ҳолате ки ин хе камера 4К снимат куна, хай чи ба хеле видеои страшни и қадар качествои безеб доранд. Аллакай шумо худтон фаҳмидем ба фикр ма ки чи ба. Ана барои оне ки одам бояд мисол склейкаи ҳамура, эффекте ки дар ҳамун видео мондагияи монтажи ҳамура нафаҳма. Ҳамин сабаб бародаро видеош просто монтажай. Авози легенда ҳастае ки метавонад ки мисол телефони шуморо взламывад кунад, номерои телефон, яъне ки суратҳои шуморо, даниёи шуморо якҷо мегирад. Мумкин аст шаyd шумо савол ба миён бияд ки хай суратҳои одаморо якҷо пайдо кардагия. Бародаро ҳозир қариб ки касе ки интернет истифода мебарад дар телефонаш, доступ дар интернет дора, ҳамаш социални сет доранд. Яъне ки ва дар ҳамуҷа чияй? Сурат. Ҳама медонем ки мисол суратош ҳастай, адресш ҳастай, ки дигарош я суратш ҳамҷа мегирад. Мисол дар вақти ҳаяҷон дар ними шаб занг мезадаи суратш равӣ мекунам, мегӯям ама даниёитро медонам. Бунаqa метарсум, сахт метарсум. Таҳқиқ мешавад. Албатта фикр мекунад ки чӣ сурата гирифтагия, мумкин аст телефони ман не, ай телефон нагирифтаг, ай сайтотон гирифтагиан. Тамом ягон ҷои тарс ва ҳамаш нестай. Албатта медонам ки дар тоҷикои мо ягон чи надорад, даже тоҷикои мо приколш кардагиан намира ки МОМО биё чарчақ кунем, қатима куҷо мегардид, МОМОро МОМО гуфта мазоқ кардагиан. И Япония омадагия уже дахмон, яъне ки уже дар Россия ҳамин тема уже панҷ дагия ҳама дар ибора кардааста. Имрӯз ё пага бо ягон блогер дига мумкин е ки бигирам тем мисол МОМОро бигирад, мисол дар бораш гап зана ки страшне хеле ма дар занг зистай. Ҳозир ин видеои мара дид дига намекунам, ба фикрам зиқ мешавад. Не ки не чи дар кори каса фаҳм кардан. Ин МОМО ягон ҷои чиш нестай, ягон ҷои тарс ва ҳамаш нестай. Як хабарнигори радиои Озодӣ шикоят кардагие ки дар назди кохи Ваҳдат як чанд нафар марде ки дар як сохтмон кор мекардиянд, аз пишти ҳамун панҷара ба тарафи ҳамин занак ба фикри хичон овозои эротически кардам хезу овозо бардошта ба сини ҳамин занак ҳар гуна нағма кардиянд. Ба гуфти занак ки овозшон ба фикри худшон эротически буда, не ки ба фикри занак ба мисли як овози бабуин, яъне ки маймунда. Ва кор то ҳамин дараҷае расида, мегаи занак ки олотҳои ҷинсишон ҳамун марду бировардиянд ба тарафи ҳамин занак нишон додиянд. Хозир бо мефаҳмем мумкин вақте ки қапаншон мо мумкин ягон девона бошанд, хай ба фикри шумо одами солим ҳамин хе кора метавона бикунад. Дар рӯзи рӯшан, дар ҳамин хе соли замона олоти ҷинсӣ та барорӣ бо овозҳои ҳар гуна чи тарафи як зани дигар. Як хабар дигарро бародаро ба шумо мерасонам. Бале, хабари бисёр нохушай. Як вақт дига ман хеле чиз пайдо шудагӣ буд. Ҳозир ман видео рассылкаша биём, подсказкада мебарояд ин тараф, дар ин тарафда дурон тамошо кунед. Як одам худша пайғамбарро гуфтагӣ буд. Як одами дига хеле пайдо шудагӣ ки худша пайғамбарро гуфтагӣ дар Эфиопия. Ва ҳамон одам тарафи халқ гуфтагӣ ки мисол ман метавонам ки мурдаҳои шуморо зинда кунам. Ва халқ ҳамон одам бовар кардай, рафтиян мурдашона ай хок кандиян. Ҳозир шумо бародаро даҳшата тамошо кунед ки чӣ хел ин одам ҳаракат кардааст ки ҳамун мурдаро зинда кунад.
бале бародаро, чхеле ки ҳамаи шумо аллакай фаҳмиден, ягон кор ай дасташ намеяд. Барои чи? Барои ки як шарлатан аст, шайтон аст. Охе чӣ мегӯяд дига? Чӣ хел ай дасти мурдаро зинда кардан меояд? Ва дар оқибат ҳама одамо дар ғазаб меоянд, мебинанд ки мисоли шайтон ай, ҳама латкубуш мекунад, кор ба ҷангу ба заданак мераса ва милиса меянд иро мисол ҷанг чуна халос мекунанд ва одама барои шайтонӣ кардан, барои чӣ кардан гунаҳгор мекунанд. Як даҳшат яе ки и одам ба кадом руш, ба кадом ақлш хеста и гапа гуфта. Хаиш ҳам гап не мисол ту шайтонӣ кардӣ ки мисол ту пайғамбаре, не ки ту дар забон шайтонӣ кардӣ. Ту фикр намекунӣ ки ту вақте ки дар кор дар рафторат ту мегӯӣ ки ман мисол одама зинда мекунам, ту чӣ хел бовар дорӣ ки ҳамун одама ҳавз як қабр кардан ту ҳамро зинда мекунӣ? Ба кадом боварӣ ту чӣ ждат кардӣ? Ту чӣ интизор будӣ ки вақте ки ҳамун одама як қабр мекунанд ту ҳамро ҳеҷ ка надона худат медонӣ ки ҳамро ту зинда кардан наметавонӣ? Не ки иш даҳшат нест бародаро, даҳшат ҳамое ки ҳамин одамое ки дар ҳамин бовар кардагиянд чӣ дар бораи ислом дарак надоранд ки дар куҷо нависондагие ки дар ҳамин аср мисол пайғамбар ҳаст ё ки пайғамбар пайдо мешавад. Таухид должен идти из сердца, что все делает один Аллах. Помочь может только Аллах, причинить вред может только Аллах, даровать могущество может только Аллах, оказать помощь может только Аллах, обогатить может только Аллах, сделать бедным может только Аллах, умертвить может только Аллах, убить может только Аллах. Инҷа дар камера намедонам тофтестай бародар натофтестай, дуда инҷа рафтестай, пеши ма дамад дестам, не ки мумкин шумо дар камера надеста бошед, яки ягон кас агар деста боша, бо фикр накунед ки сигаретай и хел чиза барои хел медонед, хел чизе аст ки дуд мекунад. Хел чизе бо фикр накунед ки Муҳаммад Шарипов сигарет каштест. Дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо боша. Хайр то боздид дар видеои оянда.